ту хона дорӣ. Фарқ надорад ду ошёна аст, се ошёна аст ё як ҳуҷра. Аммо дар дунё миллионҳо бесарпаноҳанд. Дар гармову сармо дар кӯчаанд. ту фарзанд дорӣ. ҳар рӯз аз дар медароӣ салом падар гуфта оғӯшат мекунанд. аммо ҳазорҳо муштоқи ин оғӯшу садои падаргӯии фарзанданд. аммо фарзанд надоранд. ту падар, модар, ёру бародар ва хоҳар дорӣ. аммо дар дунё миллионҳо танҳоянд. ту эътиқоду эътимод дорӣ, аммо ҳазорҳо роҳ гум задаанд. бедину беимонанд. ту мехӯрӣ, менӯшӣ то ҳадде ки аз зиёдхӯрӣ баъзан вақт хобат намебарад. аммо дар дунё миллионҳо ба як бурида нон зоранд. ҳатто аз гуруснагӣ мемиранд. ту роҳ гашта метавонӣ, аммо баъзеҳо пой надоранд. чашми бинову гӯши шунаво ва симои зебо дорӣ, аммо баъзеҳо аз ин чиз маҳруманд. ту оромона хоб мекунӣ, аммо баъзеҳо аз беморӣ хобро фаромӯш кардаанд. аз саломатият шикоят надорӣ, аммо миллионҳо дардманданд. то ҳадде ки соатҳои охири умрашонро мешуморанд. ту соҳиби ватанӣ, ватани орому осоишта, аммо миллионҳо аз садои тиру дуздиву қатлу ғорат хаставу дарбадар шудаанд. ҳамагӣ як дақиқа биист ва андеша кун. оё шукри ин неъматҳоро кардӣ?